алайкум дӯстони азиз. Субҳи рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад. Дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. бигзор дар ин рӯзи дуоҳои қабулҳо ҳар яки мо ба он орзуҳое ки дар дил дорем бирасем. дӯстони азиз, дуоҳое ки мо мекунем имрӯз ба даргоҳи худо, иншоаллоҳи ҷаббор ҳамааш қабул аст. дӯстони азиз, имрӯз ман хостам вай кунам як намуд мантӯи уйгурскӣ ба модар кораи вай орд, дрожҷ, намак и об. ҳами хамири мантӯра ки чӣ хеле хмон мекунем ҳамо хел мекунана. а тайёр карданаш тамоман дигар хел. беҳад мада маҳқул шид видеошҳои тайёр карда мебинем ки чӣ хел мебиёяд. ин хеле хамирма тайёр кардам. ака ира мемонем 30 минут 40 минут меиста. мака кардам якум борай. чӣ хеле гуфтам якум борай. хушрӯ ки омад баъд мекунам бо бисёр тарак. дӯстони азиз, анамихе хамири ма дам кард. ҳозир мегирем ранги пирашки рост мекунем ша. бо мемонем ки камтар дам гира, бо ма нишон метим ки чӣ хел тинук мекунем. иҷа вай гӯшт майдама реза кардам. фарш бояд накунӣ, бояд ҳамаша ба даст майда реза кунӣ. бисёр мада ҳами кухни уйгуро маҳқулай, чӣ хел тайёр мекунанд. ҳамаша профессионални ба даст реза мекунанд. ман ҳамихе реза кардам чени зуволҳом. анака вай ма дам гирифт. хамири ма дам гирифт. анака печондана сар мекунем. анака ҳамиёя гирифта инамихе мекунем. мобайнша мемонем ҳамихе. ҳамаша бояд мо ҳамихе кунем. гӯҷа ба забони русия. хай бисёр занҳое ҳастанд ки забони русия намедонанд ё ки намефаҳманд. ман хостам ба забони худмон барои шуморо бифаҳмонам. ҳамаша анамихе мекунем. бо мемонем ки 10 минути дига дам гирад. ҳамихе мегиранд. ака ҳозир якум бора кадестам. яхело ҳами видеои маро то охирша тамошо мекунанд ба мебинанд ой ту ихе кадӣ, бояд ихе мекадӣ. ма гуфтаистам ки якум бора ихе мекунӣ, бояд ҷилки калонид меҷиқӣ. ихе бояд шава гили садбарг мекунем. кадоме метона ку бисёр нағз, кадоме ранги ма ки наметона баъда мехе. беҳад орзу дорам ки ҳамия ёд бигирам. шидеста бефикрам мешава. мардакошон бисёр даваё тайёр мекунанд. бовар кунед чанд видео дидам мардак буд. зуволҳома майдааки бад гирифтам.
тамошобинони азиз, дар инҷа ман саҳар қати якта моҳия тоза кардам, дар онош қати маринавад карда дар холодильник мондам, где-то 4-5 соат дар холодильник истод. Анакин бирёншон мекунам, дар ортар мекунам, дар мультиварка дар режими жарка бирёншон мекунам. дӯстони азиз, ина мантуҳои ма тайёр шид. Акахтон баҳотиен якум бор кардам уйгурский манту. Хамираш қати дрож. Му лоймак пухтай, ҳозир дарунашам нишон метиҳам. Ина дарунаш. Мазашам азаш беҳад хушрӯ хурду мяташа. дар инҷа ина моҳиё ман бирён кардам, ҳамаш тайёр шуд уже. Режими жар карда мебай мекунем. ина дӯстони азиз моҳиём хесирхаки хушрӯ омада. ҳатман шуморо хе маринавад кунем. И таматаи ҳами хесир хуш мекунад. Беҳад хушрӯак омадиян. Му лоймак. кадоми хурдеста боша иштиҳои таом ба мо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.